хорватия пойтахташ Загреб. хорватия яке аз кишварҳои аврупои ҷанубу шарқӣ ба ҳисоб рафта соли 1991 истиқлолияти худро аз Югославия ба даст овардааст. масоҳаташ 56,6 километр, аҳолияш 3,8 миллион нафар. дар хушкӣ 5 ҳамсоя дорад. марзҳои обиаш 1777 километр мебошад ва аз 20 вилоят иборат аст. тиҷорати хуб бо кишварҳои аврупоӣ ва ё иттиҳодияи аврупо дорад.